ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дӯстони азиз, як хабари нохуш дорем гуфтем. Ин дар бораи бемории COVID-19 аст ки дар Тоҷикистон ба қайд гирифта шудааст. бисёриҳои шумо дар шабакаҳои иҷтимоӣ хондед, дидед ва баъзе аз шабакаҳои YouTube дам дидед ки барои коронавируси нав дар Тоҷикистон оё дуруст аст ё не. барои ҳамин дӯстони азиз, якум дар видео лайк ва видеоро ҳатман дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед. мо хабари аниқ, дақиқ ва пурраро баъри шумо пешниҳод мекунем. эҳтиромона хоҳиш мешавад ки видеоро паҳн кунед ки то ин ки дигарро бинанду бохабар шаванд. бале дӯстони азиз, баъд аз чанд лаҳзае ки шукри худованд Тоҷикистони мо тинҷиву оромӣ буд аз ана ҳамин беморӣ ва аз дигар давлатҳо нигоҳ карда Тоҷикистони мо тинҷу ором буд барои ана ҳамин бемории COVID-19 ва баъд аз чанд лаҳза дирӯз хабари аниқ ва дақиқ баромад ки бемории COVID-19 яъне ки коронавирус дар Тоҷикистон аз нав ба қайд гирифта шудааст. ҳатман ба қонуну қоида риоя кунем, чунки мо агар риоя кунем ҳатман чӣ мешавад, вирус нест мешавад. ба ҳамин хотир дӯстони азиз эҳтиёт кунед. дӯстони азиз, худ ва дигаронро эмин доред аз ин беморӣ. тез дастҳоятро шӯед, аз масофаи якдигар дур шавед. чанд метре ки мегӯям қонуну қоида, як чизро навистам ки чанд нафар ба қайд гирифтагиам, баъри шумо мегӯям. ҳатман дӯстон барои дигарон хабардор шудан лайк ва подписия кунед ки дигарон бубинанду бохабар шаванд. вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки санаи 21 июн 17 ҳолат ва санаи 22 июн 15 ҳолати нави коронавирус ба қайд гирифта шудааст. дар бораи дигар саволҳое ҳастае ки мақсад парвозҳо маҳкам мешавад ё ин ки масҷидҳо ё ин ки дар бораи тӯю ва дигар танзимҳо, ҳатман ман ба шумо хабари назро медиҳам ва хабари аниқ дақиқро медиҳам. эҳтиромона хоҳиш мешавад ки видеоро паҳн кунед ки то ин ки дигарро бубинанду бохабар шаванд. биёед аз телевизиони Тоҷикистон тамошо мекунем. имрӯз таҳти риёсати сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи навбатии ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашт. дар ҷаласа вазъи имрӯза вобаста ба паҳншавии бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон, захира ва нигоҳдории маводи доруворию маҳлулҳои безараргардонӣ, баландбардоштани сатҳи хизматрасонии тиббӣ ва ҳамкории сохторҳои дахлдор, аъзои ситод ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуд. ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ оид ба пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандон мерасонад ки айни замон дар мамлакат ҳолати гирифторшавии сокинон ба бемории сироятии коронавирус COVID-19 ҷой дорад. عامل اساسی خروج نوبتی بیماری مذکور را متخصصان در بی‌توجهی رعایت نکردن مهلت معین شده برای خودمحافظتی شهروندان مملکت که از خارج کشور برگشته بودند استفاده نکردن نقاب و دیگر توصیه ها ارزیابی میکنند. وابسته به این از هر یک ساکن مملکت قطعاً رعایت نمودن توصیه متخصصان ساحه به ضرورت گشت و گذار نکردن، استفاده نقاب در جایهای جمعیتی و موادهای بی‌ضررگردانی طلب کرده می شود. بار دیگر به توجه شهروندان رسانیده می شود که تنها با راه رعایت توصیه متخصصان ساحه طب و جانبداری ساکنان می توان از سرایت‌یابی به دلخواه بیماری خود را حفظ نمود. تاکید گردید که متاسفانه وقت‌های اخیر در قلمرو جمهوری تاجیکستان ساکنان نسبت به پنه‌شوی این بیماری به اهمیتی ظاهر می‌کنند که این می‌تواند باعث از نو خروج کردن آن گردد. مورد ذکر است که با سبب خروج نوبتی بیماری سرایتی کرونا COVID-19 در یک قطار کشورهای جهان بار دیگر فعالیت مرکزهای خدمت رسانی، برگزاری جشن و مراسم، باغ و گلگشت و مکانهایی که در آن جا پیوسته آدمان زیاد جمع می‌گردند
қатъ карда шуда, ҳаракати воситаҳои нақлиёти ҷамъиятӣ маҳдуд гардида, вазъияти карантинӣ эълон карда шудааст. вобаста ба ин, ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ ва пешгирӣ аз интиқолу паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарорҳои дахлдор, аз ҷумла пурзур намудани ҳамоҳангии фаъолияти вазорату идораҳои дахлдор дар самти назорати риояи қоидаҳои гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ аз ҷониби сокинон, назорати марказҳои хизматрасонию фарҳангӣ, андешидани чораҳои қатъии пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ, риояи қоидаҳои санитарию гигиенӣ, пешгирикунанда ва зидди эпидемикӣ ҳангоми гузарондани тӯй, маъракаҳо ва маросими дафн, ҳамчунин бо мақсади пешгирии паҳншавии бемории сироятии коронавирус COVID-19 андешидани чораҳои зарурӣ ҳангоми анҷом додани парвозҳои байналмилалиро қабул намуд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, хуш омадед ба канали ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. дӯстони азиз, ман имрӯз хостам ки дар ватани азизамон як қудрати худованд ки дар ноҳияи ҳамадонӣ кӯҳи намак мавҷуд аст ки ҳамаи мо шумо медонем. хостем ки ҳамира баъри шумо нишон диҳем. ҳозир мо дар кӯҳи намак қарор дорем дар ноҳияи ҳамадонӣ. дӯстон, видеода лайк монем, поделиться кунед, ҳамаашро бо пурратар мефаҳмонам. зинда ва саломат бошем. ватани мо пур аз неъматҳо аст. яке аз неъматҳояш ана ҳамин кӯҳи намак аст. бародаро, ҳамаашро нишон медиҳам ба шумо. ина дӯстони азиз, аз ҳамон кӯҳ об меояд. баробари об ана ҳамон намак аст. дӯстони азиз, ки аллакай ин ҷода шумо мебинед сафедиро ки градуси 70 беҳад гармай. бо хиёл накунед ё барфай. инҷа намак аст бародаро, намак. инам хеместа намак мешавад. яра кӯҳи намак мегам. яке аз қудратҳои худованд аст. ина бародаро, ҳама инами намака. ина намак қоқшидагие. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا وهدينا من قبل ومن ذريتهم داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون كذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. дӯстони азиз, мо ҳозир дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорем ки ватани мо пур аз неъматҳо аст. яке аз неъматҳояш ана ҳамин кӯҳи намак аст ки мо дар дохили анамон заводе ки пакет мекунанд ва дар ин ҷо ба дигар шаҳр ноҳияҳо мебаранд. мо ҳозир ҳамаашро пурратар бо нишон медиҳем. лайк ва поделиться кунед ки дигарҳо ҳам бубинанду бохабар шаванд. ин намак ёд кардаге, намаки тайёр. якшамам ҳамишаед. ҳама ба кори худаш машғулай дар ин ҷо. намак пур карда истодан.